Imshab Channel. Пишут, Дональд Трамп бошад президенти Амрико. Ва асан муҳимаш ки Лестер, дастаи футболи Лестер чемпиони Англия шуд. Ягон кас боварӣ дошт? Ҳеҷ кас боварӣ надошт. Бораи ҳамин кори намешудани нест. Бори дигар такрор мекунам. Ман ин чизро тасаввур карда наметавонам. Шумо наметавонед, аммо ман метавонам. ассалому алайкум бинандаҳои азизу гиромӣ, шом бахайр тамошобинони телевизиони Тоҷикистон. Ин барномаи имшаб аст аз телевизиони Тоҷикистон. Дар студия бо шумо Ёр Муҳаммад Самадов. барномаи мо чун ҳарвақта бо бахши хабарӣ оғоз мешавад. ҳоло барномаи тиловатии ахбор аз студияи ахбори телевизиони Тоҷикистон манзуратон мегардад. салом бинандагони азиз, нашри навбатии барномаи ахборро мустақиман аз студияи марказии телевизиони Тоҷикистон манзуратон мегардонем. Дар студия Муборис Усмонов. шаҳри хабарҳои имрӯз. хабари асосӣ. дар деҳаи Қамишқурғон ҳосили картошка нисбат ба соли гузашта 10% афзуд. гузориши хабарнигорамон Усмон Мубориззода дар ин хусус аз деҳаи Қамишқурғон. Салом алейкум Усмон. Валейкум ассалом. Муборизҷон чӣ шумо? Қайд кардан ба маврид аст ки мо айни замон қарор дорем дар деҳаи Қамишқурғон. дар ин ҷо ҳосили картошка нисбат ба соли гузашта 10% афзуда аст. бале. Усмон, мо дар пахши мустақим марҳамат гузориш медодед ки дар деҳаи Қамишқурғон ҳосили картошка чӣ гуна 10% зиёд гаштааст? хуш, худи ҳозир мо аз деҳқон пурсон мешавем ки чӣ гуна ҳосили картошка 10% зиёд гаштааст. салом алейкум. мегуфтед ки ҳосили картошка чанд фоиз зиёд гашт? Ташаккур ба шумо. имсол ҳосили картошка нисбат ба соли гузашта 10% афзуда аст. картошкаҳо боз ҳам калонтар шуд, боз ҳам нақстар мана. картошка яъне 10% ҳосили картошка афзуда аст. ташаккур. хулас дар Қамишқурғон ҳосили картошка нисбат ба соли гузашта 10% афзуда аст. бузург Муҳиддинов, Азиз Ҳомидов, Ҷаҳонгир Бурибоев, Абдулло Хоҷаев, Дилафрӯз Раҳматова, Ҷаҳонгир Сафарӣ, Ҷурабек Зоҳидов, Назир Насимов, Хушнуд Раҷабов, Тулаган Эганбоев
بهروز نصیرالدینov شهلا قربانova دوستمراد رجبov بختیار اختیارov فراغت علیeva قربانگل بوریبایeva حامدجان طولقانov نوریلاyev نظربek عزیزه سیارova و عثمان مبارزاده مخصوص برای برنامه اخبار. мегузарем ба хабари навбатӣ. модарро шири сафедам додӣ, дунё ба умед асту умедам додӣ. манзарат мехоҳам шунавандагони гиромӣ идомаи барномаи ахбор. дирӯз дар ҷопон фестивали байналмилалии мусиқавии дорегададо барпо гардид. аз рафти ин фестивали мазкур ҳамкори мо аз ҷопон квасима киёсаки хабар медиҳад. пайваст мешавем. суҳбати телефонӣ аст. алло, квасими кисояки, алло. 自宅のある西宮市から特定の4カ所までの往復の切符代を政務活動費として支出していました。誰がね、誰に投票しても同じや思ってこの世の中を変えたい。195回に上り、金額はおよそ301万円となります。 ташаккури зиёд мегӯем барои хабарнигорамон аз ҷопон. ман кӯтоҳ карда барои шумо тарҷума мекунам он чизе ки квасими киёсаки гуфтанд. то он вақте ки квасими киёсаки забони тоҷикиро ёд нагиранд, ягон нафар ин чизро тарҷума карда наметавонад. идома дорад барномаи ахбор. идома надорад. манзарат мехоҳам тамошобинони азиз. ин буд барномаи иттилоотию таҳлилии ахбор. бо шумо муборис усмонов. барномаҳои дигари телевизиони тоҷикистон идома доранд. صبحی با صفا و روشن، صبحی زیبای گلشن، صبحی پرجلا و منور. صبح بخیر ای هموطن. صبح بخیر تماشابینان گرامی تلویزیون تاجیکستان. این است برنامه صبح. در این باز یک صبح با صفا، باز یک صبح زیبا هر یک شما را خیر مقدم میگوییم. در این صبح زیبا، در این صبح واقعا هم عالی در مهمانی ما و شما استاد گرامی قدر ما، استاد عزیز ما حضور دارند. این نفر نویسنده کتابی یکمین و آخرین میباشند. یک کتاب نوشتند در حیات خود و این کتاب هم واقعا مشهور است. استاد گرامی قدر مؤلف این کتاب اگمبردی مردافکنов این صبح مهمانی کاشانه ما هستند. استاد شما را خیر مقدم میگویم با برنامه صبح. و یکمین سوال دارم به شما استاد بخشش، منظرت میخوام. نام کتابتون چی بود فراموش کردم؟ تشکر زیاد. بسیار هم سوال به مورد. تشکر برای شما. راستی گپ یکمین کتاب من، این کتاب مشهور کبوترک می باشد. یکمین کتاب من. تشکر استاد. یعنی مؤلف کتاب کبوترک امروز در مهمانی ما هستند. بسیار هم کتاب خوب است که من آن را یگان مراتب نخواندم. بسیار هم کتاب خوب است. استاد سوال یکمین من، شما این کتاب را سال چند چاپ کردید؟ تشکر. بسیار هم سوالی به مورد. یکمین کتاب من کبوترک، من علاقه گفتم بخشش این رو. یکمین کتاب من کبوترک سال 1966 من در اونجا در سن 15 سالگی بودم. در سن 15 سالگی در همون وقت یکمین کتاب کبوترک من چاپ شده بود. یعنی 15 سال می شود.
устоди гиромиқадр, саволи навбати ман чунин аст ки якумин хонандаҳои китоби сеҳрноки кабутареки шумо киҳо буданд ва онҳо чӣ гуна фикрҳо доштанд устод? تشکر بسیار هم سوال به مورد همین راستی گپ وقتی که بچه تقایم کتاب هایم را خریده خواند بسیار سخنهای نیک گفت چون سخنهای نیک گفت که آنها را تکرار کردن لازم نیست آمد کتاب خواند اون فکرش من نگفت راستی گپ من گفتم فکرش من نمیگم جواب فکرش بعدا کتاب من را پدرم خریدن گفتن که تو دیگر بچم کتاب ننویس در کار نه یگان درس خون مکتب خون کتاب ننویس اول مکتب خون بعد کتاب نویس بهترین یگان کار دیگر نخواست کن یگان کار ورزش به مشغول شو کتاب ننویس نگی راستی گپ خودم خواندم کتاب خودم خوانده گفتم که کتاب عالی نوشته شده است باید با این کتاب یعنی کتاب یگان مکافات داده شود کتاب مکافات کتاب بهترین به شاید شما افتخارنامه گفتنی بودید استاد؟ نه افتخارنامه نه تشکر میذارم به سوالی به مورد افتخارنامه نه مکافات پولیه نه کانورده بهتر سفید به لفاف نه این چیزی رحمت استاد گرامی قدر سوالی آخران دارم برای شما میگفتید که شما چند ساله هستید این زمان استاد؟ من به سن 60 رسیدم این زمان 60 ساله هستم عالی بهترین است بهترین یعنی شما گفتنید استاد که تا امروز یگان کتاب ننوشتید یعنی کتابی کبوترک کتابی باشد که شما نوشتید در سن 15 سالگی و تا اینجا دیگر کتاب ننوشتید برای چی لازم کتابی کبوترک این بهترین کتاب است برای کودکان خوب است برای همگان خوب است دیگر کتاب نوشتن لازم نیست کبوترک این بهترین کتاب است این کتاب یک بار بنویسید به تمام حیات یعنی کبوترک یک کتاب است کبوترک بهترین بسیار هم فکری عالی تشکر زیاد استاد عزیز استاد گرامی قدر تماشابینان عزیز دوستداران برنامه صبح امروز در مهمانی ما و شما در این صبح زیبا استاد گرامی قدر اگمبردی مردافکانов بودن با کتابی کبوترک خود شاید در آخر یگان گفتنی دارد استاد تشکر من یگان گفتنی نیستم تشکر بسیار هم سوال به مورد یک سوال دارم به شما خوش استاد چی سوال بوده است همین سوال بسیار به مورد سوال بسیار هم عالی است هم برنامه شما یگان ضیافت عبید خوردن الفی نیست یعنی باید خیر و خوش کنیم استاد فهمده استودید ما رو باید ما خیر و خوش کنیم استاد خب تماشابینان عزیز در مهمانی ما شما بودن استاد گرامی قدری ما استاد جان به جان ما اگمبردی مردافکانов خوش دوستان عزیز دوام میدیم بخشای جالب دیگری برنامه صبح در این صبح با صفا شما را انتظار هستند صبح را باید ما از ورزش آغاز کنیم ورزش من برای شما یک چیزی از همه مهم ورزش گروی سلامتی است این چیز رو در خاطر دارید ورزش گروی سلامتی است بخشی ورزشی ما با مربی بهترین با چمپیونی چندین مسابقه هایی که آن را یگان نفر نمیداند برگزار میگردد مرحمت بخشی ورزشی با ما باشید و مشق کنید خوش مشقی پگاه روزی را آغاز بکنیم اینک رفتیم 1 2 3 با 1 2 3 بهترین 1 2 3 برده 1 2 3 جویدیم تستر گرم میشیم 1 2 3 اما برابر یک بار دیگر رفتیم 1 2 3 این برای شکم آب کردن اگر مثل من زیباش نخواهید حتما باید همین باش رفتیم 1 2 3 بهترین اکو تستر 1 2 3 خوب مشق نوبتی رفتیم 1 بالاتر مثل من بالا برداره رفتیم 2
як دیگه رفتیم. یک دو یک دو بهترین اکو رفتیم. یک دو یک دو بهترین اکو یک دو سه رفتیم. یک در جا قدم. یک دو یک دو یک دو تستر فیلداف تستر. یک دو یک دو اکو میگذاریم با مشقی ویرتوکالی رفتیم. میانا رو توپ میتیم رفتیم. یک دو یک دو تستر بسیمان تستر. یک دو یک دو یک دو اکو اما تایور یک ازیبای میکنیم. یک دو سه رفتیم. یک بالانتر رفتیم. یک بار دیگر. یک بهترین رفتیم اکو. یک دو یک دو یک دو یک دو یک دو یک دو. صبح بخیر. بار دیگر صبح بخیر. تماشاگران عزیز برنامه صبح بخش ورزشی با می باشد. اگر خواهید که دائما زیبا باشد، دائما بردم باشد، با ورزش مشغول شدن لازم است. مثل من یک چیز رو برای شما فاش میکنم. ورزش این گرمی سلامتی است. اگر خواهید مثل من زیبا قد و قامت به وزن زیادتی باشد، پس این بخش ما رو همراهی نمایید. اگر خواهید که پرس ها یعنی که شکم نباشد، پس مشق نوبتی رو اجرا میکنیم. شاگرد من است فیردوس دوستوف، چمپیون مطلق تاجیکستان اوید با بودی بیلدینگ. خود حاضر یک مشقی نیست کردن شکم رو نشان بدیم. رفتیم کردیم. الان نگاه میکنیم با دقت. الان بیتر میبرایم بیستی که بعد یاد داریم. الان بیتر خوش بهتری. این برای مثلا دیده شده چگونه زیبا است بدنی من. میشه زیبا بشه. کردیم رفتیم. یک بهتری. یک خوب دو. یعنی میگه که بالا بکنیم پایین بگیریم با درجه بیستیم کمتر. بهتره درجه هیچ کار میشه. مثلا مثل بال شکمون نیست باید شود. درست بهتری. خوش بخزیم. اکنون بگذاریم به مشق نوبتی، مشق موشک‌ها. دوام بدیم. اگر خواهید که دست ها یکی دست هایتون مثل دست های من زیبا باشد، پس مشق نوبتی رو اجرا بکنید. برابر فیلدوس جان تکرار کنید مشقایی که من برای شما یاد دادم. خوش نگاه کنید با دقت. میپرونیم نشد فیلدوس جان. من یاد دیم شما برای فیلدوس استعداد میکنید. میبرونید پول نشتی جو میبرونید با اینجا کلا باید رسد. فهمدید نه؟ باید کلا باید رسیدیم مشق. یعنی یک بار دیگر. بهترین. اگر تونید با قفوتر رو با موشک‌ها خوبتر میشه. دیگه از کلا. البته بهترین. خیر. اگر خواهید که مثل همین ما زیبا باشید، آرام باشید، زور باشد، بس حتما مشق کنید. با چمپیونای برآورده باشه مشق کنید. حتی تکرار کنید. خوب بهتری بالا پایان. خیر. عالی بهترین. اگر خواهید که مثلا مثل من زیبا خراب یک شخصیتی سالم باشد، اون شما باید حتما چیکار کنید؟ غذای سالم باید استعمال کنید. مثلا چی خوردن لازم است؟ من خود جزئی برای شما میفهمم چگونه خوراک‌ها رو خوردن لازم است. این خوراک‌ها زیاد هستند. چون خوراک‌ها من برای شما میفهمم که این کدام خوراک‌ها میباشد. اگر خواهید که تست خراب شود، یعنی مثل من تست خراب شد، حتما در یک روز 2-3 مرتبه باید شما یک 4-5 کیلوگرم روغنی دنبال استعمال کنید. این برای خراب شوی مساعدت میکنه. این تستر خراب میشه و بعد کم دویدن. خوبترش تماما دویدن لازم نیست. اگر خواهید که خراب شوید، اگر خواهید که فار بشه دوید، دیگه دویدن لازم نیست. اگر خواهید که مثل من خراب باشد، یکی تست خراب شد، شما باید حتما هر روز شکلات استعمال کرده باشید. شکلات یعنی شکلات رو بسیار نه، یک معیار معین است. در یک روز 6-7 کیلوگرم شکلات باید استعمال کنید برای خراب شدن، زیبا شدن. وقتی که 6-7 کیلوگرم شکلات استعمال میکنید، مثلا برای نانشته سوپ
равғани думба 6-7 килограмм ҳамаш хуб мешад ва ин як харобшия мусоидат бисёр бо великба ихе шита дам гирифта великба ихе душархава шита ихе чағ зер канал нағз хулас бинандагони азиз ман гуфтаниро дорам ки ин бахши махсуси варзиши моаст боз пагово мехӯрем мо оиди махсусан дар бораи надавида хароб шудан ҳарф мезанем чӣ кор кардан лозим аст надавида хароб шавӣ мо дар бораи ин чизо гап мезанем ҳафтаи не пагоҳ гап мезанем бо мо бошед бо варзиш машғул шавед варзишро дӯст доред чизои гуфтагӣ маро истеъмол кунед раҳмат рафтем тезтар шод аз он ҳастем ки боз дар як рӯзи хуб дар як субҳ бо шумо будем ва меҳмони дастурхони шумо гаштем ин буд барномаи субҳ бо шумо муборис усмонов имшаб барномаи имшаб идома дорад бинандагони гиромӣ тӯли 20 сол мешавад ки дар барномаи кошона мо барои шумо беҳтарин таомҳо беҳтарин хӯришҳо беҳтарин кулчақанду тортҳоро нишон медиҳем рецептҳои беҳтарин барои хӯрокпазӣ танҳо дар як барнома буд ҳаст ва мемонад акнун фурсати хӯрокхӯрӣ омад шом бахайр ба дӯстдорони барномаи кошона чун ҳар вақта барномаи мо барои шумо пешниҳод мегардад ва шумо медонед ки солиёни зиёд ин барнома ҳамаи кадбонҳои беҳтаринро дар ана ҳамин студия ҷамъ кард ва ҳазорҳо хӯрокҳо буданд шояд миллионҳо шириниҳо буданд ва ҳар як ширинӣ ҳар як хӯрок боз даҳҳо кадбонҳои дигар аз махсусан барномаи кошона дида барои худ дарс мегирифтанд дастурамал мегирифтанд ва дар хонаи худ тайёр мекарданд ин ё он хӯрокҳоро ва барномаи кошона як баранда дорад дӯстони азиз як баранда дорад ва ин нафар доимо роҳбаладӣ мекарданд дар вақти хӯрокпазӣ кадбонҳоро имрӯз дӯстони азиз баранда тамоман дигар нафар шуд ва мо имрӯз ҳамроҳи шумо месанҷем ки Мусалма Мухторова ровии воқеан ҳам бузурги телевизиони Тоҷикистон шахсан худашон хӯрок пухта метавонанд ё азуда ин кор мебаранд ё ин ки не ва саволи аввалине ки пайдо мешавад худи ҳозир имрӯз барои тамошобинони барномаи кошона шумо кадом хӯрокро омода мекунед дар аввал ман миннатдории худамро ба шумо гуфтанӣ ҳастам ки имрӯз ба ин барнома маро таклиф кардед ташаккур миннатдорам беҳтарин ва дер боз орзу доштам ки дар ин барнома иштирок карда ҳунарамро нишон диҳам вале дар ҳақиқатам бисёр мактуб нависед як зиёда аз 300 мактуб буд мо гуфтем биёед даъват кунем Мусалма Мухтороваро бисёр дархост карданд чӣ гуна даъват намекунед ва мо шод ҳастем акнун барои мегӯед ки хӯроки шумо гуфтед ки ман беънат як хӯрокро омода мекунам ки дар ягон ҷо нест бале ман имрӯз як таомеро барои мухлисон пешкаш карданӣ ҳастам ки дар ана ҳамин барномаи кошона набуд беҳтарин Мусалма бону мо кадом хӯрокро омода мекунем мо имрӯз як хӯрокеро омода карданӣ ҳастем ки тайёр кардани он хеле вақти зиёдро мегирад маводаш ҳам бениҳоят зиёд асту гарон аст беънатам қиммат бале бисёр фикр кардан ки ягон креветки мешавад ё ягон чиз дигар чӣ бошад шавқовар барои мо хай акнун чӣ хел гӯям барои шумо
росташро гӯям тухм бирён тухм бирён беҳтарин дӯстони азиз мо низ солҳои зиёд бисёри нафарҳо инсонҳо аз давраҳои қадим интизор буданд ки тухмро чӣ гуна бирён мекунанд. бале ин асрори муҳим аст ки мо имрӯз ин сирро дар студияи кошона мо ин сирро фош мекунем барои шумо тухм бирён чӣ гуна бале ва худи ин тухм бирёнро ки тайёр мекунад? беҳтарин мусалмон мухторова тайёр мекунад. ман тайёр мекунам. аҷоибаш дар ҳамин аст беҳтарин ман ба ғайр аз тухм бирён ҳеҷ чиз тайёр карда наметавонам. мо монанд будем бале нема боз картошка бирён қаҳва ва дигар чизҳо аст. ин тухм бирёне ки ҳоло ман тайёр мекунам тухм бирён ном надорад, чӣ ном дорад? балки номаш тамоман дигар аст. бед дар рафти барнома маълум мешавад. ман фикр кардам бирён тухм шояд. хай бигзор ҳамин хел бошад. бирён тухм дӯстони азиз. бале ман ҳатман бояд пешдоманро пӯшам. тамошобинони азиз, пешдомани махсуси ман ки дар он ҷо нависта шудааст кадбоно. аҳамият намедиҳем, ин чиз муҳим нест. муҳим он аст ки хӯрок болаззат шавад. бале муҳимаш ҳамин аст. сараввал мегӯем ки чӣ лозим аст барои омода кардани хӯроки мо. мо дар ин ҷо чӣ дорем? тухм дорем. бале 4 дона тухм. 4 дона тухм навиштем. каме ҳасиб. каме ҳасиб. бале 1 стакон 200 грамм шир. шир. на ҳамаи онро истифода мебарем. инҷо орд ва маводи ковокунанда. намак. бале шавқовар алагай. ва равған барои бирён кардан. тафдонро фаъол намудем. акнун тобаро гузоштед ки гарм шавад. хуш бале. акнун мо бояд ҳасибро наргисӣ реза кунем. чӣ гуфтед? як бор дигар такрор кунед. наргисӣ яъне тунук. бале тунук карда реза мекунем ҳасибро. мусалмон мухторовна, ман фикр мекунам ки телевизион барои шумо як чизи рамзӣ аст. фикр мекунам до як андоза мисли оилаи асосии шумо ҳам шудааст. тӯли зиёда аз 20 сол мешавад ки ин барнома ҳаст ва рӯи эфир мебарояд ва як чизи аз ҳама муҳим барои ҳар як ровӣ ин аст ки шавқовар будан. масалан илҳоми шумо барои боз ҳам шавқовар кардан, боз ҳам масалан барномаро обу ранг додан чӣ аст ё кӣ аст? бидунед худи ҳамон иштирокчии барнома. аз иштирокчӣ вобастагӣ. аз иштирокчии барнома бисёр вобастагии калон дорад барнома. агар иштирокчӣ мисли мубориз бошад он барнома ҳамсӯҳбати ман бисёр агар сӯҳбатчии бисёр хуб бошад барнома бисёр аҷоиб мегузарад. мефаҳмед? хӯрокпазиаш муҳимам не ин қадар. не баъд ки пирог сухтааст ҳеҷ гап не. асос он аст ки латифаҳои хуб гуфтед шумо имрӯз. асосаш ана ҳамин сӯҳбати хуб бошад ва худи ана ҳамон иштирокчи ҳунарманди хуб бошад. пеш аз ҳам беҳтарин. мефаҳмед? беҳтарин. вақте ки ҳамон кадбону ҳунарманди хуб бошад, хоҳноҳо сӯҳбатҳои хуб аҷоиб мебароянд. мо тунук карда реза кардем, ё чӣ ки мардум мегӯянд наргисӣ карда реза кардем. дар вақте ки оши палов мо сабзиро реза мекунем ко ана ҳамона мегӯянд ки наргисӣ. беҳтарин. ҳасибчаи мо реза карда шуд. баъдан дӯстони азиз мо давом метиҳем ва акнун чиро? акнун мо бояд ҳасибчаро каме сурх кунем. ҳасибчаро каме сурх кунем. марҳамат. аллакай гармам шуд, ман бояд равғанро диҳам ба фикрама. марҳамат. равғанро диҳем. каме равған меандозем. оҳиста. каме а? бале. кифоя? бале, кифоя аст. равған ки гарм шуд. акнун равған бояд чанд муддат гарм шавад? каме гарм шуданаш лозим аст, на сахт, чунки аллакай то бабинед гарм шуд. бале. дар 20 соли фаъолияти шумо ва 20 соли фаъолияти барномаи кошона буданд меҳмонҳое ки барои шумо рамзӣ буданд ва то ин ҷониб дар хотиратон ҳаст ки онҳо чӣ хӯрок пухта буданд ё ин ки шахсияти онҳо чӣ гуна буд, хислатҳояшон? бале, албатта буд. медонед дар барномаи мо яке аз зане аз худи лондон омаданд ва омада бо мо дар тамос шуданд ва хоҳиш карданд ки дар барнома иштирок кунанд. занг задан гуфтанд салому алайкум, мо барномаи кошонро тамошо мекунем. дар худи лондон барномаи моро тамошо карданд. ин барои ман медонед, барои барномаи мо ин 20 сол аст. вақте ки шуморо дар кӯча мебинам баъзе мусаллама не кошона гуфтанд. мегӯям ана кошона гузашт, кошона гузашт. номи ман кошона аст. беҳтарин. ман аз ин фахр мекунам. аз лондон занг задан. боз меҳмонҳо аз куҷо? бо меҳмонҳо аз худи ҳиндустон буданд, аз амрико буданд, аз тамоми ноҳияҳои дурдасти умуман ҷумҳурии мо буданд, аз берун аз ҷумҳурӣ иштирок карда буданд дар барномаи мо.
медонед ҳар дафъае ки агар дар барномаи мо иштирок кунанд ва ҳунарашонро нишон диҳанд мо аз ин бениҳоят хурсанд мешавем. бениҳоят хурсанд мешавед. ҳатман. худи ҳозир мо муаллима тухро гирифтем, бале, вориди коса карда истодем. онро мо бояд каме куш бо панҷшоха анамихи занем. дӯстони гироми, ман як сири муҳимро барои шумо фош мекунам. Барои тухм бирёнро омода кардан ҳатман барои шумо тухм лозим аст. сири бениҳоят муҳим, дар ҳақиқатам. инро омехта мекунем акнун. инро омехта мекунем. пурра хай биёед ҳамаашро истифода баред. дар ҳақиқатам масалан бисёри шахсиятҳое ки дар соҳаи телевизион кор мекунанд, онҳо мегӯянд ки мо масалан ҳолатҳое буд ки ҳатто хонаи худро фаромӯш мекардем, хонаи асосии оила вақт ҷудо намешуд ва ноҳамдигарфаҳмиҳо ҳам мешуданд. масалан дар оилаи шумо дар чунин мавридҳо буданд ноҳамдигарфаҳмиҳо ки масалан мегуфтанд ки дар кӯшона бисёр авқот баъзе дар хона ҳеҷ чиз нест. хайр шӯхӣ. борис ман беш аз 45 сол мешавад ки дар амин телевизион кор ба фаъолият. беш аз 45 сол мешавад. дар ҷо бояд қарсак занем. ва 20 сол мешавад ки ин барномаро устоди азизи мо шодравон лӯйбат аминзода аминова ҳамчун муҳаррир ҳамин барномаро таҳия намуданд. ва вақте ки соли 97 буд моро аз хондани барнома гирифтанд. агар дар ёд дошта бошед тамоми натоқон аллакай қариб ки аз кор монданд. бале, натоқонро гирифтанд, муҳаррир карданду умуман ҳамин ба дигар корҳо машғул кунонданд. ва аз он ҷумла ман ҳам соли 97 сол соли 97 баъд лӯйбат аминҷонова манро ба барномаашон таклиф карда гуфтанд ки биёед як барнома таҳия ва пешкаш кунем ки манамин мақбули бинанда шаваду морисҷон тагаш сурх нашавад нагирад омехта кунед. ман ҳатто ҳайрон шудам ки муаллима ман дар инҷо чӣ кор карда истодам. не кор кунед, фақат шумо кор мекунед, ман тамошо. боз ҳам гуфтед ки дар охир ту мехӯрӣ, ман не. бале. ва чунин барнома таҳия шуд, яъне ки асос гузошта шуд. баъдан барнома бори аввал ба эфир баромад. якумин таъссуротҳои шумо ва таъссуротҳои тамошобинон чӣ гуна буд? медонед на ҳама кас ин барномаро қабул кард. на ҳама кас қабул накарданд. гуфтанд ки чӣ гуна барнома, чӣ ба лозим аст ҳамин пухту пазу ки ба дар кор ҳамин пухту паз. боз чӣ дар кор? дар барномаи аввалин медонед мо чӣ тайёр кардем? самбуса тайёр кардем. самбуса аввали баҳор буд. аввали баҳор самбуса буд, самбуса бо кабутиҳо. мо дар соли нав омода кардем тухбирё. беҳтарин самбуса бо кабутӣ. соли нави мелодӣ аст. бале, тухм сафед аст. бигзор сафед бошад соли нав. бинед ҳама чизҳои сафедро ин ҳама чиз рамзӣ аст. рамзӣ аст дар ҳақиқатам. нафаҳмидем ки рамзӣ будааст ҳама чиз. орд рамзӣ аст. шир рамзӣ. баъдан ширро ворид мекунем. бале, баъд тухм рехтем ба тухм ва боз ҳам онҳоро омехта кардан дар кор. уман нагуфтед ки масалан мухоботҳо аз тарафи бинандагон чӣ гуна буд? мунаққидоне буданд боз? не буданд, лекин 80% онҳо агар қабул накардагӣ бошанд 20%шон қабул кардан ин барнома. баъд рафта мо дар ин барнома кӯшиш кардем ки ин барномаро барномаи таълимӣ кунем. таълимӣ? бале, тамоми он чизҳое ки барои навхонадорон, барои он кадбонуҳое ки масалан мехостанд омӯзанд, ана ҳамин яъне ки ин чизҳоро дар барнома мактаби хуб барои шавҳар кардан буд. бале, метавонем ҳамина гӯем. духтари тоҷик, зани тоҷик омода шавад барои шавҳар кардан, мегӯянд ку асос он ки агар хоҳӣ ки шавҳарат хушбахт бошад, пас дилашро не, меъдаашро ёб. бале, ҳам дилашро ёб, ҳам меъдаашро ёб. асостар дил аз меъда ин қадар дур нест. дур нест. барои ҳамин вақте ки шикам сер мешавад, дил ҳам кор мекунад. ҳама чиз кор мекунад. ҳамин меҳр, агар ҳамун таомро бо меҳру муҳаббат таома тайёр кунад, бовар кунед ва шавҳараш ҳамин қадар бо меҳри зиёде пайдо мекунад ки барои занаш. буданд нафароне гуфтанд ки масалан Мусаллам Мухторовна, баъд аз барномаи шумо ман соҳиби шавҳар гаштам. бале,
مبارز شما میدونید که در برنامه ما قریب 11 کدبانو شوهر کرد بعد از برآمد کردن از اونایی که شما میدونید باز هستن نفری که برای شما نگفتن که شوهر کرد نه کسانی که شوهر کردن ما رو دعوت کردن کردید بعد توی رفتید من مخصوصا توسط برنامه شما شوهرها از اکران دیدن بعدم گفتن که عاشق شدن این همین دخترک که اوشی پالا خدای مادام معقوله همین را میگیرم باز با اجازه همین خودی کدبانو بعد ما مثلا رقمی اون رقمم بهتری من فکر یک агентство ахти никоб даст агар хоҳӣ ки вақти худро ёбӣ дар газета ва дар рӯзномаҳои ману туи муҳаббату мо нанавист марҳамат ба барномаи мо марҳамат ба барномаи кошона бале баъдан як чизи шавқовар ва як нуқтаи муҳими дигар аст нуқтаи муҳим он аст ки якумин барномае ки шумо дар телевизион таҳия кардед ба ғайр аз барномаи кошона ин кадом барнома буд масалан 45 сол мешавад бале ман ахбор мехондам ахбор мехондед бале беҳтарин ман барномаҳоро эълон мекардам он вақт мо барномаҳоро эълон мекардем соати 6 ва ман ҳоло медонед дар синфи 5 будам дар синфи 5 будам ки инҷо як барномаи кӯдакона буд мо як 2 соат кор мекардем ва як сумо 75 тин маош ҳам мегирифтам дар як моҳ дар як моҳ ба як сумо 75 тин чӣ мехаридед он дар эскимо мегирифтем 5 тин буд он вақт эскимо мегирифтед баъдан тамом ҳама чиз гирифтам акнун ордро омехта намудем бо тухм шир ҳаст дар инҷо бо шир каме сода андохтем намак мерезем ба болои ҳасибчаҳои наргисии мо беҳтарин анакун бояд оташро каме паст кунем марҳамат паст кунед 3 дақиқа бояд пазад 3 дақиқа бояд ки пазад бале мемонем ки болошро мепешонем ки тайёр шавад аслан барномаи рамзии шумо кадом барнома буд ҳамроҳи кадом шахсият буд медонед вақте ки барномаро дӯст медонед вақте ки ҳар як мухлисоне ки инҷо иштирок мекунед онҳоро ҳурмату иззат мекунед барои ман ҳамаи онҳо барои ман рамзӣ ҳастанд ҳар як барнома дар ҳар як барнома мо ана ҳамин хел меҳнат мекунем медонед дар тӯли 20 соли фаъолияти ин барнома агар хоҳед донистан мо ҳар ҳафта як барнома буд ҳар ҳафта як барнома ҳар як ҳафта як кадбону ҳар ҳафта то ин ҷонибам тамошобинӣ азиз то ин ҷонибам ҳар ҳафта мо кӯшиш мекунем ки як чизи навро барои мухлисон пешкаш кунем як чизи навро таҳиягарони барнома мо ҳама дар ҷустуҷӯй ҳастем киро ёбем чӣ кор кунем ки як барнома бале медонед шумо ҷумлаи киро ёбемро метавонед ба дигар ҷумла иваз кунед кӣ мехоҳад шавҳар кардан бигзор марҳамат ин барнома ҳам хел барнома аст худатон ҳам барандаи барнома ҳастед барномаи худатон қайрат гуфтед бисёр нафарон надонистанд манам баранда дӯстони азиз бениҳоят дӯст медоред манам шодам ки чунин шахсиятҳои маъруф ҳастанд чунин нафароне ҳастанд ки дар айни ташаккулёбӣ дар марҳилаи муҳими рушди телевизион сами беандозаи худро гузоштанд масалан шумо муаллимаи гиромӣ боз якчанд шахсиятҳои дигар ҳастанд инсонҳое ҳастанд ки дар телевизион кор мекунанд дар ҳақиқат аз самими дил кор мекунанд то ҳол ҳастанд ки сутунҳои телевизион бениҳоят зиёд ҳастанд ки умрашонро барои ана ҳамин телевизион фидо карданд ва то ҳоло кор карда истодаанд мефаҳмед беҳтарин мо умедворон мебодем ки баъд аз 50 сол ман мебиёям дар инҷо мо ҳамроҳ хӯрок мепазем ва мегӯед ки ма 70 солагии барномаи кошона аст ба наздикӣ мо қайд мекунем 70 солагиашро бигзор ҳамон рӯз расад оидид соли 2016 ки мо бо хайру хуш карда истодаем ман ин соли 2016 барои шумо чӣ гуна сол буд барои ман соли бад набуд не ин сол барои ман бисёр соли бад набуд бисёр соли хуб буд барои тамоми аҳли оилаи ман барои фарзандони ман барои кори ман фикр мекунам беҳтарин сол буд гарчанде ки мегӯянд ки ин сол соли бисёр вазбин аст шукри худо ин сол барои тамоми аҳли оилаи ман беҳтарин сол буд тухм бирён хӯрдед фақат мегӯям беҳтарин дар охири сол мана ҳамроҳи шумо мо тухм бирён хӯрда истодем тухм бирёни мо омода шуда истода ҳастанд камтар дигар ба фикрама тагаш нагирад пеш аз ҳама дар соли 2017 чӣ нақшаҳо аст муаллим хай акнун мубориз медонед ман ҳечи гуфта наметавонам чунки 2017 на воло акнун ба
остонаи мо қадам ниҳода истодааст. шояд ягон студияи нав мешавад барои шояд ягон студияи нав шавад, шояд тарзи пешкаши ин барнома умуман дигар хел шавад. баъзеҳо мегӯянд ки барои чӣ барномаи шумо ин хеле охе ҳаст барномаҳои шоу барнома аз барномаи таълимии мо фарқ дорад. фарқаш замину осмон аст. мо бояд тарзи дуруст тайёр кардани ҳар як таомро ба мухлисон нишон диҳем ва таълим диҳем. яъне ки асосан масалан дар он шоу барномае ки онҳо гуфта истоданд дар он ҷо даъват карда мешаванд киё масалан бештар ситораҳо бале ягон шахсиятҳои маъруф бале рӯяшро пӯшед ки ягон шахсиятҳои муваффақ бале дигар нафарон дар ин ҷо катбонуҳои оддие танҳо ҳунармандон онҳое ки ҳунари пухту паст доранд онҳоро мо ба ин барнома таклиф мекунем беҳтарин ва боварӣ дорам ки соли оянда иштирокчиёни барномаи мо боз дучанд зиёд мешавад ва он хазинае ки мо дар телевизион дорем хазинаи барномаи кошона боз ҳам рангоранг мешавад бале таманниётҳои шумо барои кулли тамошобинони телевизиони тоҷикистон ва махсусан барои ҳаводорони барномаи шумо? ман барои ин барнома ки бештар занҳои мо тамошо мекунанд катбонуҳо тамошо мекунанд модарон хоҳарон фарзандон духтарон тамошо мекунанд ман барои онҳо мехоҳам ки ҳамеша хонаҳошон обод бошад барои ҳар як зан барои ҳар як модар хонаи обод лозим аст фарзандонашон ҳамеша зиндаву саломат бошанд беҳтарин ва мехоҳам ки давлати мо ҳамеша анами хел обод бошад осмони мо анами хел ҳамеша тоза бошад беҳтарин ва ҳамеша ба хонадони ҳар як бонуи мо файзу баракат ресад бахту саодат бошад ва ҳамеша хандаҳои беғаши фарзандони онҳо танинандоз бошад беҳтарин тамошобинони азиз аллакай тухмбирёни ғайриоддии мо ки бо рецепти воқеан душвор омода шуд тайёр шуд дӯстони азиз акнун фурсати чӣ омад фурсати чашидан ин хӯроки воқеан хуб аст масалан инро бо дилхо дигар маводҳо омода кардан бале мо метавонем бо панир албатта мо метавонем бо замбурӯғ он чиз ки агар бинед ки помидор аст бодринг аст ҳамаашро метавонед ҳамаашро истифода бурда мумкин асос тухм бошад асос тухм бошад дӯстони гироми тухбирёни махсуси мо ки биёд ин номи ин тухбирёнро чӣ монем вақте ки занак дар хона нест мардҳо метавонанд ки ин хӯрокро омода кунанд вақте ки занак нест мегӯем ки охи қасри зарин безани хуб кулбаи вайрона аст дар биёбон баҳри мард оғӯши зан кошона аст беҳтарин вақти ҳар як марди накӯ дар зиндагони ин зан аст зиндагӣ гар зан набошад мардро ғамхона аст зан бубахшад мардро шириниҳои зиндагӣ ҳар ки қадри зан надонад аз хира бегона аст манам якто шеър гӯям актон зан агар оташ намешуд мо сихкабоби нопухта мемондем барои ҳамин худи ҳозир мехӯрем саломат бошед дар итолиё вақте ки хӯрок бомаза бошад як калимаро истифода мебаранд ин калимаам ном дорад бонисимо белисимо зебоӣ аст бонисимо болаззат беҳтарин ман як бор дигар хӯрам маёша иҷозат аст бо иштиҳои то ман хӯрдан гирам шумо хайру хуш кардед бо иштиҳои то бинандагони гиромӣ дар ҳамин ҷо ба барномаи кошона хотима бахшида ба ҳамаи шумо сарбаландиву хонаободӣ таманно дорем ҳафтаи оянда дар ана ҳамин вақту соат мо таҳиягарони барнома шуморо интизор ҳастем дар меҳмонии мо имрӯз буданд катбонӯи шинохта ровии телевизион ва як шахсияти хоксор мусаллама мухторова саломат бошед барои ман иштиҳоитон барои шумо тамошо кунеду оби даҳнатонро нарезонед шумо ҳам дар хона тайёр кунед бале барномаи соли навӣ имшаб идома дорад имшаб аз орзу то амал танҳо як қадам барои ҳамин орзу кунед ва барои амалӣ намудани орзуи худ дар пеши худ мақсад гузоред агар мақсад муайян бошад он гоҳ натиҷа дилхоҳ мегардад барои ҳар як шубу хонам ки дар соли нав
ақаллан як орзуятон бошад ҳам амалӣ гардад. имшаб ченел